ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарони азиз, чӣ хеле ки бародарони азиз, шумо дидем ки шоҳид будем ки мо дирӯз як видеоро партофтем ки бародари мо ки аз дунё сафари охират кард, ман миннатдоргии падарро ба ҳамаи шумо мерасонам. падар бо бародараш дар ҳаққи шумо дуо кард, бисёр миннатдорӣ кард. худованд хайри ҳамаи шуморо ба даргоҳаш қабул кунад. баъд гуфтанем ки бародар иншоаллоҳ ки шаҳид шудааст, худованд ҷоша ҷаннат бигардонад. ана шумо бародарои азиз, дар ҳаққи бародар дуо кунен, дар ҳаққи падар, дар ҳаққи бародар, дар ҳаққи модараш дуо кунен ки худованд сабри ҷамилаш буда. парвардигори меҳрубон ягон бандаша ба ин мушкилӣ нарасонад. касоне ки дар ин мушкилӣ аст, бародарон, ҳамон шахсҳо ин дарда ҳис мекунанд. ба ҳамон хотир як бори дигар шуморо раҳмат мегӯям бародаро. чанд қари маблағи гузаштагӣ аст бародаро, ман дар охир мемонамаш. ана о бародаро бо ёрдам кардан эҳсосан хештаборош ҳама каса моро даравӣ карда соатҳои 25 бор ки занг ки ҳами зубора маҳкам кунем. ва алҳамдулиллоҳ маҳкам кунем зубора. чӣ қадаре ҷамшид бар мо равон кардан ки мақсад битова миҷа. бибинем шумо ки чӣ қадар ҷамшидагӣ аст. боқӣ худованди меҳрубон нигаҳбонтон боша. дар ҳаққи падар дуо кунен, худованд ин оилара сабри ҷамил буда. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша.